Ассалому алайкум бародарон ва хоҳарон азиз, шумо влоги тоҷиконро тамошо карда истодед. Бародарон ба канали мо ҳатман обуна шавед, ба зангола зер кунед то ки аз видеоҳои нави мо бехабар намонед ва лайкро пахш кунед. имрӯз мо дар бораи аввалин шахсе ки дар сарзамини суғд бо истилогарони аҷнабӣ муқобилияти сахт карда ва лашкари Искандари Мақтуниро хароб карда маълумот медиҳем. Спитамен сипаҳсолори суғдӣ ва роҳбари шӯриши суғдиён ва бохтариён дар зидди Искандари Мақтунӣ дар соли 329 пеш аз милод буд. Соли 329 то милод Спитамен лашкари пурқуввае ҷамъ оварда барои озод кардани пойтахти давлати суғд шаҳри Мароканд Самарқанд, ки дар он ҷо қушунҳои юнонӣ ҷойгир шуда буданд, ҳамла мекунад. Ӯ юнониҳонро шикаст дода, шаҳрро озод ва қалъаро муҳосира мекунад. Қисми зиёди аскарони душман кушта шуда, боқимондаи аскарони юнонӣ дар қалъа пинҳон мешаванд. Искандар аз соҳили дарёи Сир ба ёрии муҳосирашудагон 3000 аскари пиёда ва 800 савора фиристод. Дар ин вақт шӯриш саросари суғду бохтаро фаро гирифт. Вақте ки аскарони юнонӣ ба Мароканд наздик шуданд, Спитамен ҷанговарони худро аз муҳосираи шаҳр гирифта ақибгардӣ вонамуд кард. қушунҳои юнониён суғдҳоро таъқиб намуданд. Спитамен вақти қуллаи ёфта ва ба юнониҳо баргашта ҳуҷум кард. Юнониҳо гурехтанд ва яке аз ҷазираҳои дарёи Зарафшон баромаданд. Ҷанговарони Спитамен онҳоро дар он ҷо муҳосира карда торумор карданд. Спитамен баъди он ба дастгирии аҳолии маҳаллӣ барои дуюм гарнизони мақтуниҳоро дар Мароканд муҳосира намуд. Вақте ки Искандар бо қувваи асосияш ба Мароканд омад, Спитамен бо ҷанг набаромада қушунҳои худро боз ба дашт бурд. Искандар аз воқеаи пешина панд гирифта, Спитамен таъқиб накард ва аҳолии осоиштаи водии Зарафшонро ҷазо дод. Деҳаҳоро оташ зад, калонсоронро кушт. Халқи қаҳрамони суғд ва талафот нигоҳ накарда муттеъ намешуд. Спитамен душманро ором намегузошт. Бо сипоҳиёни савории тезгардаш аз ҳар тараф ҳуҷум оварда ба истилогарон зарбаҳои сахт мезад. Суғдиён намехостанд ба волиҳое ки Искандар таъин мекард пай дар пай шӯриш мебардошанд. Искандар ба мақсади пахш кардани шӯриш лашкари 20 000 ба 5 гурӯҳ тақсим карда, дар саросари суғд ҳар шахси дучоромадаро ба қатл мерасонд. Дар натиҷа ин куштор зиёда аз 120 000 кас нобуд шуд. Суғд ба ғоят хароб шуд. Дар айни ин хунрезиҳо Спитамен бо 600 савора ба ақибгоҳи Искандар ба Бохтар гузашт. Тири моҳи соли 328 милод Спитамен бо 3000 савора ба сӯи пойтахти суғд равона шуд. Баъди муҳорибаи сахт ки дар ҳар ду тараф талафоти калон диданд, вай ночор ба дашт ақиб гашт. Дар дашт пешвоёни хиёнаткори қабилаҳои кӯчманчӣ ба Спитамен ҳамла оварда сарашро аз тан ҷудо карданд ва ба Искандар фиристоданд. Баъди ҳалокати Спитамен шӯриш 3 соли дигар давом кард ва минбаъ пахш карда шуд. Спитамен яке аз қаҳрамони миллии Тоҷикистон аст ва ёди ӯ бо мукофоти давлати нишони Спитамени 2 дараҷа ва номгузории яке аз ноҳияҳои Тоҷикистон, ноҳияи Спитамен пост дошта мешавад. Бародарон, ин буд маълумот дар бораи қаҳрамони Спитамен. Агар маълумоти мо ба шумо писанд омад, лайкро пахш кунед, обуна шуданро аз ёд набароред. Сарбаланду хонобод бошед.